дар ҳамин замина имрӯз дар деҳоти ҷавони ноҳияи Файзобод дар доираи тадбирҳои ободонии созандагӣ бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ як толори варзиши дорушона аз ҷониби сокинони деҳаи Хемисеб мавриди истифода қарор дода шуд. Толори варзишӣ барои намуди гӯштин, машқу тамрини бадан ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. Дар ин толор ашёи машқу тамрин фароҳам оварда шуда, аз ин пас ҷавонони ноҳияи Файзобод метавонанд бе ягон мушкилӣ ба обу тоби бадан ва дигар намуди варзиш машғул шуда барои омодагӣ ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз ин шароити муҳайё гардида истифода баранд. Сокинон ин иқдомро самараи таваҷҷӯҳу ғамхории роҳбарияти олии мамлакат нисбат ба аҳолӣ ва махсусан ҷавонон, ки насли ояндасози мамлакат ба ҳисоб мераванд, маънидон мекунанд. ҳамчунин сокинони ноҳияи Файзобод Наврӯзи байналмилалиро бо намоиши дастоварии хоҷагии халқ ва намунаи ҳунарҳои мардумӣ ва инчунин риояи суннатҳои анъанавии неки ин ҷашни бостонӣ таҷлил намуданд. ҷашни Наврӯз, ки бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳонӣ гардид, сол аз сол дар Тоҷикистони соҳибистиқлол бо риояи анъана ва суннатҳои некаш таҷлил мегардад. тавре зикр шуд, миллати тоҷик аз он ифтихор мекунад, ки Тоҷикистон ватани Наврӯз аст ва дар сарзамини мо тантанаҳои наврӯзӣ ҳамчун оғози корҳои баҳорӣ ва файзу баракати сол пеш аз ҳама ба кишоварзон нерӯи тоза мебахшанд. тибқи анъанаҳои неки аҷдодӣ бо фарорасии фасли баҳор ва айёми Наврӯз дар сарзамини мо давраи кишту кор ва дигар корҳои ободонӣ, бунёди боғҳо, покиза кардану ба тартиб овардани манзили зист, оростани кӯчави хиёбонҳо ва намуди идона бахшидан ба шаҳру деҳот оғоз мегардад. идома бахшидан ба ин суннатҳои неки аҷдодӣ имконияти беҳтарини баланд бардоштани сатҳи маърифати ҷавонон, таблиғи заҳмати созанда ва тарзи зиндагии солим, одобу ахлоқи ҳамида, ҳисси миллӣ ва осоишу пешрафту ободии минбаъдии кишвари азизамон мебошад. имрӯз сокини ноҳияи Файзобод ҷашни аҷдодии мардуми кӯҳанбунёду тамаддунофири тоҷик Наврӯзи аҷамро бо риояи суннатҳои мардумӣ, густурдани дастархони идонаи иборат аз ҳафсину ҳафшин, омода кардани таомҳои миллии суманак ва ташкили мусобиқаи варзиши гӯштингирию бандкашӣ Наврӯзи байналмилалиро таҷлил намуданд. дар рӯзҳои таҷлили Наврӯзи оламафрӯз ба бар намудани либосҳои миллии тоҷикӣ таи солҳои охир аз ҷониби ҷавондухтарон ба ҳукми анъана даромадаву бахусус дар фасли баҳор ин амал аз ҷониби онҳо бештар ба назар мерасад. барномаи рангини фарҳангӣ аз ҷониби аҳли ҳунари ноҳияи Файзобод ташкил гардида буд, пурра ба фасли баҳори нозанин ва Наврӯзи оламгир бахшида шуда буд ва суруду таронаҳо иҷро гардида таҷассумгари тинҷиву оромӣ ва рушду тараққиёти мамлакат ва осоишчагии сокинон буд, ки писанди иштирокчиён гардид. Бобокалон Амизода, мақсади мақсад, ахбор.